Ассаламу алейкум, достои азиз, хуш омадед ба канали мо. Достои азиз, в последнее время хай медони конкуренция сах рафтеса конкуренто. Да ҳар як комментария бинависанд, атоми намешавад дар Тоҷикистон. Духтаро, агар атоми дар Тоҷикистон нашавад, ма чӣ меҳнат кардестам? Ма гражданин Тоҷикистон, ма гражданин Россия нестам ки мисол гражданство дошта бошам, пул гирам. Ма кор кардестам, медонам ки пул ма мегирам. Касоне ки регистрация шудесиям ба паспорти тоҷикӣ пластикови ширкати ами атоми худаш дар сайташ бировардагия ки паспорта чӣ хемоне, яъне ки қарордод уже ҳама нақша кашидагия ки паспорти мо мондагия. Дальше ширкати атоми а Европа сар кардагия решаҳоша ва баъдан омадагия Россия ҳози Осиёи Миёна. Чихеле ки медоне Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ҳамаи и давлатҳо дар кушода шуд навбати Тоҷикистон ай. Барои ами гапу калочаи ҳар каса гӯш накне. Бо чихеле ки гуфтам конкуренсия ҳама хела якдигара ай роҳ мезанад. ҳамаш дар дасти худтон ай. Рақамҳо дар бинависӣ оиди кор машмуро мефаҳмам. Кормон беҳад осон ай. Главне расход надора. Главне даромаде намегӯянд ай чиз харид ки тамом мешава. Кая хости харид мекунӣ дар 6 моҳ як бор дар 1800 рубл. Баъдан духтаро уже исмо 1800 рубл дар 6 моҳ пас гузара кун. Не, фақат 300 рубл дар як зубной щётка мехаре, лекин маошотона мегирӣ, кора пеш мебарӣ. Барои ами рақамҳо дар рӯи экран ай. Ҳатман найсе командаи худам шуморо даъват мекунам. салому алейкум дӯстои азиз. ирӯз рӯзи якшанбе буд. мо саҳар қайд тарафи корвон рафтесем. инаи раисае ки ай мактаби миёна гирифтем ша гуфтем расход кам шава. Коллеҷ рафт. Коллеҷда як бора расход зиёдтар буда. Чанд либос Дилафрӯз аминҷа сабой кардем. Чанд либос дар уҷа мепӯшида. ҳар рӯз як чӣ пӯшида намешава. Оча бла бла бла. Хеле хай бохестем рафтем либос харӣ. Хулоса касоне мегӯянд ки ту чӣ ба духтарта постоянно қатъид мебари Дилафрӯза мегӯянд. Дилафрӯз медийная личность. Пайваста видео мекунам. Ва мисол духтари мада маъқулай пусть видео кунам. Ман мисол вайда ман карда наметавонам. Чизе мехоҳад то калоншавиша кунам. Ами ягон гапи ганда нагӯяд дар видеош. Ягон кори бероҳагида одаморо даъват накунад. А так чизе видео хоҳад марҳамат кардан гира. Мисол ман медонам чӣ нақстарай барои вай. Мисол фикрҳои шумо баъзеатон мисол накунам пайхосият ё ки ту дастда. Ман медонам шумо ай бахилитон намегӯед, лекин вай ами роҳа интихоб кардаи марҳамат. ҳозир ҷавоно ами интернет қатъи мисол пеш мераванд. Главное интернета дуруст истифода бурданай. На ин ки комментария даромада ҳақорат кардан. гарчанде одамо ба ақлан комментариҳоро ҳозир дар чӣ мондагиянд. Рассмотрения ҳақораташмо намебурояд. Бефоида нанависед. Хулоса мо омадем уговорить кунем ки биё плашхар ма ки ба ин баҳона плашхара дига харид накунем. Лекин не дӯстои азиз, ин не ҳоли плаш парвахта гуфтеса ма ки не плашхар я бора мепӯши дуруст пас боро не. Ба фикрам очаҳо ҳамаш авхалиянд. Эканом шава гуфта ки не ман ҳозир плаш намепӯшам ку оча. Хай двойка гирифтак. Брюкка ти киртаи дарозтаракаш ғавсак. Хулоса як сезони дига мепӯша. Баъд наиҷа қати мо гузаштеса будем. Ман имҷода сачоқҳоро дида будам. Дӯсто як рӯз омадам ҳама қимат нархош. Айда ай ҳами хонаи ман бихарӣ. Бассейнавида харида будем беҳад арзон, сифатшам хушрӯ. Хулоса ман дар корвон ин имҷае ки реклама мекунам фақат ва пише сачоқош маъқул нашуд. Шохи безеб. баъдан дӯстои азизи тиквкара дидем. Кадучара ранг кадои Хэллоуин. Ана ма дига магарам нагум ки ранги кадои Германия барои касе нависта ки тез Германия рафт ки безор кади. Не ма мисол уҷара дидаги метонам тоқа ҳамҷа қати сравнит кунам. Россия да дидам мегуфтам Россия. Баъдан омадем самбусахӯрӣ. Ай ошхонаи Толибҷиён. баъди вай огурци харидем. Салёни мегардонанд ку. Ман салёни беҳад мақбулам. Кай бозор будам агар ай пешам бубуроям мехарам да. Дилафрӯза мега пакет надорем да дастмон мегирем. Ҳо гуфтам. Баъди дӯстои азиз омадем тарафи курпачаҳо. Одамои тозон анам хеле ранги грибочи курпача да биромадестиянд. ҳамха курпачаҳои хушрӯ дидем. мо бепахта метем ку. Лекин ман ки фасоноша иха нигоҳ кардам мақулам шуд. Якта духтарак мон биромада буд. Хелео предлагатш карда будем. Гуфт не ё сих мекунам. Баъд дига хел бархатни гирифта буд. хулоса намихе омадем тарафи ёвар аркадр омадем кофе гирифтем. инҷа да як одам бояд меомад хемохем мебурд. хулоса ӯро ждат кардем омад хемохемша бурд. дӯстои азиз ана як чӣ мехоҳам бугум. ами одамое ки ягон вақт ягон одамода ёрдам мекунем. ягон некӣ мекунем.
агар просто ба хотири дӯстӣ ба хотири шиносоӣ када бошен хай некаде да об партовен шар нез ҳар як минут намёк те ки мата ита кадум ута кадум ёки рӯи рост бигӣ одам тай ма қарздори матам хеле некиё кадагиём ҳамира не забудь лучши ихе шава ҳама одаме ки шумо хубӣ дидаги қарзша пардохт куна беҳтарае ки шумо ҳар дақиқа бигем ки ман барои ту кадам намёк ти и сикне у сикне ман худам ҳам хеле инсон ҳастам ки намёк наметавам фаҳмидам барои худам хап мекунам одами худӣ боша мегум эй мақсад хай як хел корҳое ҳастанд ки одамо чихе мисол мегӯянд ки бира барои ман корвон я чи бихар роӣ кун и ягон хубӣ неста ки ман кунам ман пили худаш пила роӣ мекунам мехарам роиш мекунам и услуга за услуга мисол ана ҳастанд одамое ки просто некӣ мекунанд дигар парвош надоранд не ки бо будиянд тоифа одамое ки ҳар дақиқа ҳар соат матада кадом вақтим чикор кардам матада ёрдам кардам ма и кардам ма у кардам ауда ту мара бигӯ ма чанд сум битам барои ҳамон ёрдам ки ту дигим бор мара нагӯй ки мара иқа ёрдам ҳастанд инам хеле одамое ки некӣ кардиянд ман намедонам лучши шумо некитона мефурӯхтем адави хеле миннат намекардем да пеши ӯ да пеши ман барои вай хеле кардам ман барои вай ӯ хеле кардам не ки гӯё ки шумо ай тарафи ман ягон ёрдам надидем ман одами гандам ма шуморо писанд накардам тудасуда ман касе мебиёд не намегӯям ҳама вақт ёрдамаш бекунем хай мегӯям ку дасти мо намак надошта чӣ корш кунем дигар ки дигар ма хама бикишим бишинам ки ман ёрдам кардам ман чени имкон тонистам не ки дар назари шумо дасти мо бенамак будак ишам майливу некин и барои ҳама одамо духтаро бачаҳо умуман ҳаматон ягон каса некӣ кардем ҳамро накунем 10 бор дига миннат лучше биге ма туям хеле кор кардам биё мара ина қадар пулте услугай манам қадар пулай ма мисол ма да ҳозир вигидам михелай ки любой одаме ки бига ки ма туда ёрдам када буда се соли наме чимчанд лучше ту бигӯ ма чанд сум туда битам не ки агар ту некӣ кади замин бо ягон чижда дорӣ и некӣ нест и услуга за услуга ту кори мара буд мекунӣ ма кори тура буд мекунам тамом не ки бахай кори тура буд накарда бошум дар пеши ту қарздор бошум бугӯ ман ҳамон пули тура мегирам мегардонам меҳнати ту чанд сумай ҳамон некӣ кадаги ту чанд сумай нисбати ман бугӯ кадоме ки намиҷа ма ягон чи қарздор бошум некӣ када боше ман шуморо пардохтш кунам ана дӯстои азизи ман мақсади ман ҳамеае ки ҷои накунам трезо сурхай рӯи ма босиб суртофта мақсади ман ҳамеае ки услуга за услугу боша сразу нархи ҳамон услугото нагӯя одаморо қарздор накунӣ ин як дар зиндагии ман бисёр одамо вақте будагия ки мо одам проблемаи зиндагӣ будагия мисол кӯмаки молиявӣ кардагия бисёр некиҳо кардагиян ман ҳама вақт мегӯям раҳмат биё ман ҳамира пардохт кунам ту дастуда немегӯяд шумо ҳамин кор мисол мо ай рӯи дӯстӣ чӣ кардагия мегӯянд шиносои ман мара постоянно тамошо мекунад ҳами сари як соат занг зада бозор гав зада истам демоли хча шинохт хулоса анама хеле баъдан ҳамкоро дигаву дигар не ки мисол ҳами последнее время ман ҳозир фикр кардастам ман уже фаҳмидастам да мо мегӯям ку ақл бади чили медуре ҳамтари шидастай на самом деле лучше ина ман налог мерам 50 сум қоғаз ма имзо мекунам ин некӣ нестае ма дар нисбати ӯ ё ӯ услуга за услугу ма 50 сум додам қоғаз ма имзо кард ма гаштам омадам тамом и дига ягон чи надора ҳамкорӣ ту мада кор ма буд мекунӣ ма туда не ки агар ки ҳо ма 50 сум натием ӯ кори мара буд куна нарша буга ма метавам хеле не хулоса дӯстои азиз ранги ма баъди 40 ба ақл нашаве баъди 30 ақл ба ақл шаве ва хай акл ша бифаҳмем.